салому дуруд дӯстон, шумо қарор доред дар канали Футбародарон. Дирӯз дар Лигаи Чемпионҳо мо шоҳиди ҳодисаҳои зиёде гардидем. Голҳои зиёд, ҳодисаҳои шавқовар ва албатта ҳангомаҳо. Реал дар меҳмонии Челси, Бавария бошад дар меҳмонии Вильяреал. Чунин ҷуфтҳои ҷолиб ва ҷолибаш он ки натиҷаҳои бозӣ тамоман ғайриинтизор шуданд. Ҳоло мо оиди он нақл мекунем ки пас аз бозии Челси ва Реал, бозингарон ва тренерон оиди ин вохӯрӣ чӣ ибрози андеша карданд. ҳар як лаҳзаи ин рақобатро шарҳ додан зарурият надорад. Касе тамошо накарда бошад, дар YouTube наворҳо хело зиёданд. ҳоло оиди он гап мезанем ки пас аз бозӣ чӣ рух дод. Тавре ки медонед, Бензема ба дарвозаи Менди 3 гол зад. Голи сеюм фарқкунанда буд. Карим гӯё бо ҳунарнамоияш дарвозабонҳоро метарсонда бошад, зеро аввалин бор нест ки дарвозабонҳо дар бозӣ бо ӯ чунин хатогӣ мекунанд. Аввал Кариус, баъдан Донарума, акнун бошад Менди. Дар ҳақиқат ҳамлагари нотакрор. ҳоло биёед суханҳои ӯро пас аз бозӣ гӯш мекунем. Чунин бозиҳо ва ё бозиҳо ҳамчун бо ПСЖ ҳамеша форам ҳастанд. ҳамааш аз рӯи нақша ҷараён гирифт. Мо аз аввал хуб бозӣ кардем. Мо худро хуб ҳис мекунем, то охир мубориза хоҳем бурд. Кайфият мебахшад вақте Реал дар чунин ҳолат аст. Ман хело хурсандам. Хет-трик ин девонагист. Ман хусусан аз голи сеюмам хурсандам, зеро қабл аз ин якчанд лаҳзаҳои дигарро аз даст дода будам. Анчелоти беҳтарин сармураббӣ дар дунё аст. Мо дар ҳақиқат ба ӯ боварӣ дорем. Дар пеш ҳоло бозии ҷавобӣ аст ва мо кӯшиш мекунем ҳама қувваамонро барои муваффақият равона кунем. Бале, Бензема дар ҳақиқат ҳамаро ҳайрон кард. Бисёре аз коршиносон аллакай талаб доранд ки ба ӯ туби тиллоӣ супорида шавад. Дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Оё Бензема туби тиллоии деринтизорро ба даст меорад ё не? Дар комментария нависед. Дӯстон, ба ғайр аз рақобатҳои Лигаи Чемпионҳо моро бозиҳои ҷолиб дар Лигаи Аврупо интизоранд. РБ Лейпциг ки аз сабаби хориҷ шудани Спартак бе рақобат ба даври якчорниҳоӣ баромад, зидди Аталанта бозӣ мекунад. Барселона бошад ба меҳмонии Айнтрахт меравад. Шогирдони хави 14 бозӣ пайам шикаст нахӯрданд. Оё каталониё метавонанд силсилаи бебохти худро идома диҳанд? Тамошои бозиҳоро ҳамроҳ бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз соми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале муҳимтар аз ҳама, бонус $100 бо промокоди TouchFood. Маълумотои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Нафари дигаре ки аз Реал бозиро шарҳ дод Карло Анчелоти аст. Бозии хуб, вале мо ҳоло дар нимароҳем. Бояд ин роҳро то охир тай кунем. Бензема дар дараҷаи кайҳонӣ бозӣ кард. Мо дар бозии оянда бартарӣ дорем, вале ҳоло ҳеҷ чиз маълум нест. Барҳол Челси қаҳрамони феълии Лигаи Чемпионҳо аст. Бензема пеш аз бозӣ иҷозатномаашро баҳри ворид шудан ба майдон гум кард. Ман ба ӯ гуфтам то шитоб кунад, зеро ӯро метавонанд ба ҳунарнамоӣ роҳ надиҳанд. Хушбахтона иҷозатнома аз куҷое ёфт шуд? Бале, дар ҳақиқат хушбахтона. Тасаввур мекунед, аз пушти иҷозатнома баҳри воридшавӣ ба майдон мо метавонистем Бенземаро дар бозӣ набинем. Мутаассифона дарвозабони Челси Менди интервю надод, вале дарвозабони Реал Тибо Куртуа фикру ақидаи худро баён кард. Набояд фикр кунем ки мо аллакай ба даври навбатӣ роҳ ёфтем. Ин футбол аст. Ки медонист ки мо зидди ПСЖ камбек мекунем? Челси ҳам метавонад ба бозӣ баргардад агар дар Бернабеу дар аввали бозӣ хело зуд гол занад. Мо бояд бо стили худ бозӣ кунем, ҳамон тавре ки зидди ПСЖ ҳунарнамоӣ карда будем. Ва албатта бештар аз ҳама Томас Тухел суханҳои хелоам дағал ва аҷиб гуфт. Қисми якуми бозӣ хело бад сипарӣ шуд. Дар қисми дуюм мо тавонистем беҳтар бозӣ кунем. Бештар зарба мезадем, тубронӣ бештар мекардем. Вале вақте ту дар оғоз чунин голи шармандавор сар медиҳӣ, аз ҷиҳати психологӣ корҳо мушкилтар мешаванд. Оё мо барои ба даври навбатӣ роҳ ёфтан имкон дорем? Рӯйрост мегӯям, мо шанс надорем. Мо кӯшиш кардем ки камбек кунем, вале пас аз хатогии дағали Менди ин бозӣ барои мо хотима ёфт. Мо ҳама, аз ҷумла ман, барои ин бох гуноҳ дорем. Ин яке аз бадтарин бозиҳои Челси дар давраи ман аст. Мо ҳамаи ин нозикиҳоро бо даста 5 рӯз пеш маслиҳат карда будем, вале ҳамааш хело таҳшатнок анҷом ёфт. Дар 5 рӯз мо ба дарвозаи худ 7 гол сар додем. ҳолат хело душвор аст. Агар мо чунин ҳунарнамоиамонро идома додан гирем, моро дар Бернабеу ахиран ба хок яксон мекунанд. Рости ман ҳеҷ гоҳ аз ягон сармураббӣ чунин суханҳои сахту дағалро нисбати дастаи худаш нашунида будам. Тухел дар ҳақиқат хело ғазабнок шудааст. Дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Ҳатман дар комментария нависед. Бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артеков. хотиррасон мекунам ки видеои имрӯзаи моро дар канали Майдонтиҷӣ бо сабабҳои номаълум 3 маротиба маҳкам карданд. Бинобар ин ҳатман интизор шавед, зеро шаб шуморо барномаи нав бо хабарҳои ҷадидтарин интизор аст. аз ин рӯ бо шумо хайрхуш намекунам. То боздид дар канали Майдонтиҷӣ.